لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Умедворам, ҳамагитон хуб ҳастен. Хубии шумо орзуи ҳамешагии ман аст. Влоги имрӯзамона аз тайёр кардани фатир сар мекунем. Фатири варақӣ кардем, тамошобинони азиз. Ҳозир бошад, қуртову тайёр мекунем барои обеда. Ҳама маҳсулотҳои барои қуртов дар кор будагия ман шудум, тозашон кардам, шаварум майда мекунам, қуртова шаварум тайёр мекунам. Фатира ман золаша тунук кардам, руған карда, бигем, мухбарш кардем, дар духовка мондем то фатирмон тайёр шудана. Анами салатошо тайёр мекунему, баъдан сар мекунем бо тайёр кардани қуртоба. Влога то охиша тамошо кунен, тамошобинони азиз. Дастгирия фаромӯш накунен, видеора поделиться кунен, имо, ватсап да, то дигарорам видеора бинанд. Баъдан лайку комментария ҳатман монен, тамошобинони азиз. Фикрҳои худтонро нависед ҳатман дар комментариҳотон, дар саволҳои додагитон ҷавоб мегардонам. Салатмон тайёр шуд, тамошобинони азиз. Намак кардем, манами хел хушрӯ карда табақи чӯби майдачада мегирем ози салатмона. Баъдан дар инҷа боша чакара тайёр кардем. Дар чака мондохтем намак, об камтар ва камтарак зелень, дигар ягон чи. Баъдан фатирам тайёр шуд. Фатирмона манами хел пухт. Фатири варақи фасонак омад. Фатира майда кардестем, инами хел хушрӯ карда хел аралашон мекунем, баъдан руғана мерезем. Тамошобинони азиз, руғана рехтем дар болои қуртобмон. Қуртоб имрӯзамон бо руғани зағир будак. Анамхе салатҳоя мондем, камтар бо болош зелень чошидем, камтар фасонӣ кардем, қаламфурта мондем. Анамхел қуртоби беҳад бамазза, иштиҳовара. Ба мо иштиҳои таом карда мехӯрдеса, ба ваё ҳам иштиҳои таом. Дӯстони азиз, дар инҷа боша ма хамири нон кардагӣ будум, ростӣ килча кардам. Баъдан кӯдак ай дарс омад, ки ман уже нон пухтаистам. Хамира зола карда мондум, рӯ гирифта буд. Акнонора як резша пухта гирифтам. Дуюм бор гуфтум мемонам, ки кӯдак ай дарс омад, гуфт, ки очамада питса кун гуфта. Баъд ай ҳамо хамири килча манам хел дута питса кардам, тамошобинони азиз, барои кӯдака. Ин нағз мебинам питсара. Бигем, во время омад, вақти ами нона пухтанда омадаку заказ кард. Хай, заказша ина тайёр карда додумша. Инами хе омад питсо. Баъд чикози хӯрок тайёр мекунем барои обеда. Ина камтара гӯшти мурғи мариновка кардагӣ, ношки, баъд макарони ҷӯшондагӣ мекунем барои обеда. Ози ман ина ой барои макарона мондум, ҷӯшидиста, иҷа руғана мондум, плитада гарм шудиста. Ози макаронмона меандозем, инаҳа макарона меандозем, баъдан мекоем шарбот. Руған ҷа гарм шуд, ози руған ҷӯшо, баъдан мурғоро медозем. Ина руған гарм шид, ак меандозем ношукиро. Ина макарон тайёр шуд, тамошобинони азиз. Ҳозир мегирем, оби хунак даира мерезем. Ман ина примойка даира мондум, шураки тоза, примойка тозаака мондум. Ҳозир макарона рӯямда бояд мо чапа кунем. Чапа кардем, хунак, оби хунак. Акнун қати шушта мешавад, қоқ мекунем. Баъд гирифта инаҷа дар болои кастрюлька мемонем, ки то ки овуш рава. Баъд дар тарелка мекашем. Дар боша мурғорам ина тайёр шудан аллакай. Ина тамошобинони азиз, ма тарелкара тайёр карда мондум. Макарон овуш рафт. Ина макарон аллакай овуш рафта, макарон шондаги тайёр. Тарелкада мемонем. Ина макарона тарелкада мондем, ҳамаша инам хел карда. Макарона қати переправа ҷушондагим, вай зардакон дорушта мебинем, ай переправа ҳам. Фикр накунед ягон чи дигар. Анако аз ин мурғоро мемонем дар нушта. Мурғо тайёр шуда, боз мегирем мемонем. Хӯроки мо тайёр шуд, тамошобинони азиз. Хӯроки обед. Тарелкачакҳо мемонем ба пешмон. Камтарай макарон мегирем, гӯшти марғ қати салат монда. Обед мекунем, ба мо иштиҳои таом, кадоме хӯрдаса ба ваё ҳам иштиҳои таом. Хӯроки осона, ки хӯроки саростима бигем. Ай кор омадам, дарав ҳамин хӯрока тайёр кардам. Обеде, тамошобинони азиз. Влоги имрӯзамонро даҳмиҷа ба охир мерасонем. Хайр, дар паноҳи Худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. То видеои оянда Худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.